نگاه کنی مانا ترکیه اینا بینید از 1200 سومون نرخش سکیکا قطی 900 سومون اینا تماشا بینم فسونیش بینید 900 سومون شما چند پول کردی؟ 800 سومون اینا بینید چند تا مانا نگاه کنی رنگوش بینید اینجا بیاد اینا بی دیده چند نمود دارد مانا اینا دیده اینم ترکی نرخش چند گفتی؟ 800 سومون مانا اینم ترکی عجیب باور کنید اینا بینید این ارگینال مانا این از چند پول شد؟ 2000 از 2000 1600 عجیب مانا ارگینال نگاه کنید این از 1000 چند مانا 800 سومون کرگی نگاه کنید عجیب بچه بینید مانا اینو ارگینال از 4500 4000 همین نمود کورتکای ترکی را بسیار میپرسیدند دخترم مرحمت عکس هفتیده چند سوم 700 سومون اینا بینی از 1100 سوم 700 سومون شد دخترم اسپارتیکا خطی یوبکاش اینا شامپو کاره 800 سومون شروع دویکای دخترم مانا تیگر هوزی مودا دای خالاتو اومدگی هوزیر اینا بینی خالاتو همه خالاتوی ترکی خالاتوتون همشون 800 سومون نه این 600 سومون مانا اینا بینی مانا ایش دویکای بریوک مانا عجیب 700 سومون اینا بینی شروع شبنانی عزیز دخترکو акцияи пойафзолои туркӣ нигоҳ кунед норкои фасон 300 сомон кам мондагай 300 сомонӣ кардаган ина марҳамат каседа дар кораи нависен дар равакак доставкатон мекунанд ира бинен иёш чанд сумай иям 300 сомон турецки тоза ба иша бинен чӣ хушрӯай иш чандай ишам 300 сомонай духтаро гарантияш кати сифатошта гап нест бад ҳозинаи нагирифтестиянку бисёриё ира чанд карден 250 сомон диден фасониша ҳамаш бо инакори дастӣ рафтагиай беҳад хушрӯ ияма 300 сомон иная ина марҳамат кассе лайки пирсидиста буд 300 сомон оригиналош марҳамат ина касседа дар кораи ҳатман нависен дар авакак доставкатон кунанд и чанд сума иям хушрӯа иям 300 сомон баъд медонен духтаро инаи норкая ина мехиш оригиналай 700 сомонай марҳамат ина духтарако касседа дар корай аз ин моделоям ҳастай беҳад интихобшон васеа иҷада баъд медонед иҷада дигар намудоям аста пойафзол ёра чанди каден акция рафтистай 200 сомон 250 300 хулас намхе ё чи и кожаи оригиналай духтаро марҳамат қею хушучане ай кӯдакиёш чанд сумиян ина кӯдаконаам дорад 150 сомон рақамошон ҳаст страничкашона отметить кардагим будроен бо катихчон ҳам суҳбат шавем мошобино турецки пижама бисёр мепурсен марамат як страничкара ма шумода тавсия метим ина вай кардагим отметить кардагим будроен тамошо кунед ҳамаш туркияи 200 сомонӣ ё 280 сумаян акция рафтистай 200 сомона кадомеша мегирен 200 сомон баъд кӯдаконашам ҳастай 150 сомонӣ леки кам мондагиай духтаро успед кунен мана калоноша 200 сомон кардаган ина размерои майда кӯдаконара 150 сомон интихоб хеле зиёда ё чанд суман ё 150 сомон ира бинен виктория секретои оригинал иҷада модел бисёрай духтаро бинависен шона суратоша мепартояндтона қа интихоб зиёдай акция рафтестай ҳамаша арзон кардагиана ира бинен фасониша бинен духтаро и қайё хушрӯчанд духтарако нигоҳ кунен ино комплекти наски туркияй бинен сумочка дора диден нархошона 250 сомонӣ кардаган ина барои арӯсако чихи хушрӯа ягонҷо тӯҳфа мебарен беҳад фасон инаи моделшам ҳастай нархошон 250 сомонӣ ҳам қабӯи хушрӯ дорам бо ира бинен духтаро марҳамат беҳтарин вариант ман рақамашона мемонам дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо метавонен ки хичонда муроҷиат кунен ира бинен хичхи хушрӯчаи сумочкаи 250 сомон хулас духтаро дар ин нуқтаи савдо ҳамаи чи ҳастай нархошон дастрасай ҳози акция рафтистай борошон ҳама бори туркияю бори ваяя дубай нависен бо шумода мефаҳмонанд сурат мепартоянд интихоб кунен ҷимпирҳои туркӣ ина чанд пул карде 550 оригиналошаи тамошо бино аҷоиб ина бине ҳама ина нурак кори дастӣ рафтагия мана 550 сомон и оригиналоша ина цветошам ҳастай духтаро марҳамат мана инҷада бо мана сиёҳ ҳаст
духтаро нависен бо шумода мефаҳмонам. Смучкоя бине аҷиб смучко. Ина чанд пул кардӣ? 500 сомон мана. Турецки. Аҷиб. Мана ино чанд? 450 сомон. Мана ин чи? 450 ино ҳамаша. Ино ҳамаш кори дастия. Мана ин чи? 250 сомон. Марҳамат нигоҳ кунед. Ҳама чи аксия карагӣ. Марҳамат мардум биёе бо апеш биёе бине бо дигар. Куне аз 2500 сомон чанд пул каре? 1500 сомон. Ино моли Дубай, а? Ина бине. Ино алманал оригиналой блеска ворс шабинен маълумай. Ина бине. Ана ино ҳам ҳози аксия карагӣ. Ино чанд пул каре? 1000 сомон ина. 1000 сомон ана. Дун намуд будая. Ҳами ду тамондагиям ба фикрам. Ина мана нигоҳ кунед румолои Дубай, мана шарфои Дубай бине. Шарфотон чанд пул? Ҳамаи шарфо 150 сомон. Ҳамаш моли Дубай. Ина ҳамаш дубайский мана. Аҷоиб шарфо дорад. Ина бине чӣ хушрӯ. Ина марҳамат кунед шарфоя бине. Рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Бине куртаҳои Дубай. нархашона чанд пул каре? 1400 я 1800. аз 1800 1400 кар нигоҳ кунед. Мана ина би ҳама кори дастӣ диди? оригиналай тамошобино нигоҳ кунед. Чанд намуд ҳамаи ҳамино 1400 сомонӣ шид. аҷоиб ина. Пас седа дар кораи нависен дастафкатон кунам. Ана ин ранги хушрӯ, а? Ина бине бо мана чанд та ранги дига сиёҳ шам асту. Фиолетови сиёҳ ҳамаи цвето ҳаст духтаро нависеншона қайш хушрӯай бо танада бо аҷоиботай тамошобино. Оригинал Дубай, моли Дубай. Марҳамат кунед мардум. Ина